Ассалому алейкум ба ҳамаи подписчикои Акай Абдулло. Раҳмат ки подписатсия мекунед, лайк мемонед, комментария менависед ва бовар карда ай мо билет мехарем. Ҳозир мо қарор дорем аэропорти Душанбеда ва мехостем нархҳои билета шумода бирасонем. Москва Душанбе аз 7500 то 9000 аст. Москва Кулоб аз 5500 то 7300. Москва Хуҷанд 11300 ҳамаи числоҳо. Москва Бухтар 5300 то 9200. Душанбе Москва аз 20700 то 32000 аст. Кулоб Москва аз 21300 то 26800. Хуҷанд Москва аз 21000 то 25200 рубл. Бухтар Москва аз 17800 то 27800. Ва Акай Абдулло дальше мега. Ассалому алейкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳар як нафаре ки то иқа вақта бигем ай аввал қатимон ҳастем, то ирӯза дастгирӣ мекунед, боше ҳаматон дар ҳармат раҳмат. дар аэропорти Душанбе қарор дорем. Бо хостем ки чиқел ки тамошо мекардем, мисол фақат аэропортҳои Москва, Домодедово ва Внуково, Жуковский, Шереметово, баъдан Пулково адам рафтем видео кардем ва хостем биёем дар аэропортҳои Тоҷикистон. ин аэропорти Душанбе иншаллоҳ зинда бошем. ният дорем ки аэропорти Кулоб, Бохтар, Хуҷандам видео кунем, штобе ки маълумот шумода бирасонем ва вазъият барое ки ҳам комментариҳо да шумо мепурсен. вақте ки мо омадем, немихе биромадем, шукри Аллоҳ, ягон кас ягон чи нагуфт, спокойно. на у комментарияи шумо менависен ки мисол мепурсен ки ягон гап хабар аст, не, свободно омадем, свободно биромадем, ягон кас ягон чиам напурсид, ягон чиам нагуфт ва шукри Аллоҳ мебинем ки гаштестем. ва номерое ки дар кунҷи видео мемонум, метавонед ки любое время занг бизанед, ай 8 то 11 шава прямо ё ки WhatsApp да мисол авиакасомон ҳастай бародаромон телефоноя ҷавоб метиҳад ки иншаллоҳ билетотона мегирем ва нархое ки гуфт рубл қадри дар назар доштем. мисол хай ҳастан уҷо одамое гирифтагиё ки дигароя совет метиҳанд ва одамое ки нав мегиранд, ташвиш нашавед. мисол провожат карда натунем, иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки встречат кунем. бо саволҳо мешава ягон ҷойҳое ки намефаҳмем, иншаллоҳ дар комментария нависте, ҳаракат мекунем ки ҳамашда ҷавоб гардонем. ва барои мардуми тоҷик, барои мардуми муҳоҷир чанд видеода набуди хита пурсидан ягон чи намагӣ? чанд кас мега Мадина ки ҷоши? ма Душанбе омадам, ай Москва барои омадем барои ҳамқа бо шаҳри дигар дама зиндагӣ мекунам. я ҳафта где-то Москва наомада будам барои ҳамқа. бале бародаро, ягон сухани хуб намегӣ ки Аллоҳ сабршонтия? гуфтиам гапо одамат шухӣ мекунем. хай ҳамин дастгирӣ ай ҳама тараф боша беҳтарин мешавад. чиқел ки як гап айку қарсак ай ду тараф шава беҳтарин мешавад. боше гапа зиёд намекунем, дар паноҳи Аллоҳ. я подписатсия, я лайк шава, фикр мекунем ки ногӣ мешавад. боше бародаро.